дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба раиси ҷумҳурии мардумии чин Си Ҷинпин барқии изҳори тасаллӣ ирсол намуданд. корвони саломатӣ дар тоҷикистон маъракаи ташхис ва муоинаи ройгон роҳандозӣ мегардад. ба душанбе 20 ширкат аз Москав омаданд. коронавирус дар Осиёи марказӣ боз хуруҷ кард. эҳтиёт шавед. дар Синҷан бар асари сармо 7 нафар ҳалок шуданд. 3 паҳлавони тоҷик дар тозкӯлоҳи бузург дар ҷопон зӯрозмоӣ мекунанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба раиси ҷумҳурии мардумии чин муҳтарам Си Ҷинпин барқии изҳори тасаллӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст: муҳтарам ҷаноби раис, хабари даргузашти сиёсатмадор ва ходими шоистаи давлатӣ собиқ раиси ҷумҳурии мардумии чин Цзян Цземин боиси андӯҳи амиқи мо гардид. ҷаноби Цзян Цземин бо фаъолияти доманадору сермаҳсули худ дар мансабҳои гуногуни баланду муҳими давлатӣ хусусияту муҳтавои як давраи комили рушди ҷумҳурии мардумии чинро таҷассум намуда, дар дохили кишвар ва берун аз он соҳиби иззату эҳтиром ва обрӯву эътибори баланд гардида буд. ҷониби тоҷикистон нақши шодравонро дар роҳандозӣ ва таҳкиму тавсеяи равобити дӯстӣ, ҳусни ҳамҷаворӣ ва ҳамкории судманди Тоҷикистону Чин қадрдонӣ менамояд ва ба шахсияти ӯ сидқан эҳтиром мегузорад. ба шарофати талошҳои пайвастаи ӯ муносибатҳои созандаи ду кишвари дӯст ҳамаҷониба густариш ёфта, ба сатҳи сифатан нав бардошта шуданд. мулоқоту тамосҳои сермаҳсули худро бо ҷаноби Цзян Цземин бо некӣ дар ёд дорам. дар иртибот ба ин мусибати гарон ҳамдардӣ ва таъзияву тасаллияти самимии инҷонибро ба шумо муҳтарам ҷаноби раис, мардуми дӯсти Чин ва ҳамаи наздикону пайвандони марҳум иброз менамоям. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади расонидани хизмати ройгони тиббӣ ба аҳолӣ маъракаи корвони саломатиро ба роҳ мондааст. дар доираи он сокинони шаҳрҳои Хуҷанд ва Конибодоми Белӯйти Суғд аз ҷониби табибони ботаҷриба ба ташхис ва муоинаи ройгон фаро гирифта шуданд, иттилоъ додааст Амид Ховар. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар ҳамкорӣ бо шарикон оид ба рушд нақлиёти сайёри тиббӣ дастрас намуд, ки онҳо дорои дастгоҳҳои зарурӣ аз ҷумла таҷҳизоти рентгенӣ, ташхисӣ, стоматологӣ, кардиологӣ ва дигар лавозимоти зарурии тиббӣ мебошанд. бо истифода аз нақлиёти махсуси сайёр, сокинони дигар шаҳру навоҳии Вилояти Суғд низ марҳила ба марҳила ба ташхис ва муоинаи ройгон фаро гирифта мешаванд. ҳайати тиҷорӣ аз Москав иборат аз 20 ширкат ба душанбе омад. дар ин бора намояндагии тиҷории Русия дар Тоҷикистон дар шабакаи Телеграм хабар додааст. музокирот, ки аз ҷониби ташкилоти мустақили ғайритиҷоратӣ Маркази содиротии Москав бо дастгирии намояндагии тиҷоратӣ ва Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ташкил шудааст, то санаи 2 декабр идома хоҳад кард. дар сафари кори 20 нафар соҳибкорон, ки аз ширкатҳои содиротӣ аз соҳаҳои гуногун ва савдо намояндагӣ мекунанд, иштирок доранд. гуфта мешавад, ки дар миссияи тиҷории таҳиягарони маҳсулоти IT, истеҳсолкунандагони хӯрокворӣ, инчунин корхонаҳои соҳаҳои ороишӣ, кимиёвӣ ва ғайра ширкат мекунанд. дар рафти кор қариб 100 вохӯрии тиҷоратӣ бо шарикони тиҷоратӣ, харидорон ва нақша гирифта шудааст. ҳамчунин дар заминаи намояндагии тиҷоратӣ бо аъзои ҳайат оид ба вижагиҳои ворид шудан ба бозори Тоҷикистон машваратҳои инфиродӣ баргузор мегардад. санаи 29 ноябри соли равон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон 141 ҳолати гирифторӣ ба коронавирус ба қайд гирифта шуд, ки нисбат ба ҳамин сана як рӯз пеш 10 ҳолат зиёд мебошад. шумораи бештари сироятёфтагон 76 нафар ба Тошканд рост меояд. дар ин бора Амид Ховар бо истинод ба хадамоти матбуоти вазорати тандурустии ҷумҳурии Ӯзбекистон хабар медиҳад. дар вилояти Тошканд 18 ҳолат ва дар вилояти Самарқанд 11 ҳолат ошкор гардида, дар дигар минтақаҳо афзоиши рӯзона аз 10 ҳолат
ҳолат зиёд нест. ба иттилои вазорати тандурустии ин кишвар рӯзи якшанбе ҳафтаи гузашта дар ҷумҳурии Ӯзбекистон 137 ҳолати гирифторӣ ба коронавирус расман тасдиқ шудааст. Санаи 25 ноябри соли ҷорӣ 124 ҳолати гирифторӣ ба коронавирус тасдиқ карда шуд, яъне рӯзи сеюм аст ки афзоиш аз 120 нафар зиёд аст ва аз моҳи июни соли ҷорӣ ин рақам бори аввал аз 100 гузашт. Ба ҳолати сеюми ноябри соли равон дар ҷумҳурии Қазоқистон 1020 нафар муолиҷаи сирояти коронавирус ва пневмонияи ковидиро идома медиҳанд, хабар медиҳад Аби Казинформ бо истинод ба хадамоти матбуотии вазорати тандурустии ин кишвар. Миёни онҳое ки табобат мегиранд 882 нафар гирифторони сирояти коронавируси тасдиқ шуда ва 138 нафар беморони гирифтори пневмонияи ковидӣ ҳастанд. Аз ин шумора 165 нафар беморон дар беморхона ва 855 нафарашон дар сатҳи амбулаторӣ қарор доранд. Дар ҷумҳурии Қирғизистон аз 21 то 27 ноябр 19 ҳолати гирифторӣ ба COVID-19 ба қайд гирифта шуд, хабар медиҳад хадамоти матбуоти раёсати пешгирии бемориҳо ва назорати давлатии санитарии эпидемиологии ин кишвар. Ба иттилои ин ниҳод аз 19 ҳолати ба қайд гирифта шуда 5 нафар дар беморхона бистарӣ буда, 14 нафари онҳо дар шароити амбулаторӣ табобат мегиранд. Дар Федератсияи Россия бино ба маълумоти санаи 27 ноябр дар як шабона рӯз 5918 мавриди сирояти коронавирус сабт шудааст. Идораи амалиёти федералӣ гуфт ки 51 нафар гирифторон фавт диданд. 661 нафар бо COVID-19 дар беморхона бистарӣ шуданд ки ин нисбат ба як рӯзи пеш 50% камтар аст. Таври Амид Ховар иттилоъ медиҳад аз аввали соли 2021 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ягон ҳолати нави сирояти коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санаи 29 ноябр зимни маҷлиси ҳукумати мамлакат ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва дигар вазорату идораҳои дахлдор дастур доданд ки ҷиҳати пешгирии ҳодисаҳои сироятӣ дар ҳолати омодабош қарор гиранд ва ба вуруди коронавирус ба кишвар роҳ надиҳанд. Бар асари сармозадагӣ дар вилояти мухтори Синьцзян уйғури ҷумҳурии мардумии Чин 7 нафар ба ҳалокат расиданд, хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба агентияи Синхуа. Ҳукумати мардумии шаҳри Олтой санаи 28 ноябр хабар дод ки 7 коргар бар асари сардии шадид ба ҳалокат расиданд, гуфта мешавад дар изҳороти Синхуа. Дар ҳавзаи Олтой воқеъ дар шимоли Синьцзян дар охири ҳафта пасттарин ҳарорат дар 10 соли охир барфи шадид ва шамоли тӯфонӣ сабт шуд. Тибқи ин гузориш шоми шанбеи ҳафтаи гузашта санаи 26 ноябр 8 коргари яке аз қидаҳои шоҳроҳи маҳаллӣ бар асари тӯфони барфӣ бенишон шуданд. Наҷотдиҳандагоне ки ба ҷустуҷӯи одамон баромада буданд, субҳи санаи 27 ноябр тавонистанд онҳоро пайдо кунанд. Корҳои ҷустуҷӯӣ дар шароити душвори обу ҳаво, шамоли сахт, тӯфони барфӣ ва сармо гузаронида шуд. 8 нафар коргаронро зуд ба беморхона бурданд, аммо дар натиҷаи сармозадагӣ 7 нафар ба ҳалокат расиданд. Федератсияи байналмилалии ҷудо аз иштироки се паҳлавони Тоҷикистон дар мусобиқаи тозкулоҳи бузург дар Ҷопон хабар додааст. Ба иттилои федератсия ин мусобиқа санаҳои 3-4 декабр ба нақша гирифта шуда намояндагони 5 қораи ҷаҳонро фаро гирифтааст. Дар ин мусобиқаи ҷаҳонӣ варзишгарони 62 кишвари дунё иштирок мекунанд. Дар маҷмӯъ 365 паҳлавон аз ҷумла 214 мард ва 151 зан зӯрозмоӣ хоҳанд кард, омадааст дар иттилоия. Ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон барои иштирок дар ин мусобиқа аз ҷумла Нуралӣ Эмомалӣ дохил аст ки дар вазни то 66 кило зӯр меозмояд. Муҳаммад Раҳим Сарахонов дар вазни то 73 кило барои ҷойҳои ифтихорӣ дар мусобиқаи тозкулоҳи бузурги Ҷопон сабқат мекунад. Дар вазни то 81 кило Тоҷикистонро дар Токио Сомон Маҳмадбеков намояндагӣ мекунад. муқаррар шудааст ки ғолибони ҳамаи вазнҳои ин мусобиқа 5000 евро мегиранд. Барандаҳои медалҳои нуқра 3000 евро ва соҳибони медалҳои биринҷӣ 1,5000 евроиро соҳиб хоҳанд шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.